салом алейкум домула. Хуб аст? ва алейкум ассалом. чуш бародармон, марҳамат карда бигзарем марҳамат. ин янгамон шайх хеле арӯси зебо шудааст, мошаллоҳ. беҳтарин выбора гирифтӣ чуч бародар. Так чӣ хизмат кунем чуч? Домулаҷон, мо як никоҳ мекардем. гап нест меша. Фақат як савол дорам. шумо чуч қадами шейх хоҳармон хештабор ҳастед? мо хештаборем домула, хештабор. ой, наметонам. бахшиши калон чуч наметонам. давлат манъ кардааст. калон чуч наметонам. давлат манъ кардааст. хештабори никоҳа манъ кардааст. мана штраф мекунанд. баъд наметонам, бахшиш наметонам. домулаҷон, мурам дар шумо агиҷо медонам ки шумо никоҳ кардед. илтимос аз шумо ҳаққи хизматона кунед. илтимос як никоҳ кунем мора. давлат намефаҳма. биё сумабдим. биё рақс кунем. инам буда. иҷа туйбозӣ